Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Ҷаред Кананир бо рекорди 15.6 ва Шон Стрикланд бо рекорди 25.4 рӯзи 15 октябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментаре нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чанд соат пеш дар шаҳри Самара турнири Open FC 22 баргузор гардид, ки дар он варзигари тоҷик Анис Ёқубов бо рекорди 4-1 дар қафас бо варзигари рус Егор Харашилов бо рекорди 2-2 вохӯрд ва ин муҳориба дар дуюм раунд ба фоидаи варзигари тоҷик ба анҷом расид. Анис рақиби худро дар дуюм раунд нафасгир карда маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна ғалабаи дурахшон ва муҳим ба даст оварда рекорди худро 5-1 кард. ва баъди муҳориба Анис Ёқубов эълон карда гуфт ки барои камарбанд ҷангидан мехоҳад ва ин камарбанд барои Тоҷикистон дар кор аст. Моей родине нужен пояс. Мне без разницы у кого. Я готов. хотиррасон мекунем ки чемпиони вазни 57 килограмми Open FC Асилбек Рустамбек аст ва Анис боварӣ дорад ки камарбандро аз ӯ мегирад. мо Анис даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем ва боварӣ дорем ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Пауло Коста гуфт ки аз муҳориба зидди чемпиони пешинаи UFC Люк Рокхл чӣ интизор аст. ма барои ҷанг тайёрам, аммо фикр мекунам ки ӯ дар қафас дер тоқат кардан наметавонад. ба назари ман ин муҳориба хеле зуд ба анҷом мерасад, аммо ман дар фикри зуд ба анҷом расонидани муҳориба нестам. агар ки ӯ то охир тоқат карда тавонад, пас ман барои ҷанги ҳақиқӣ тайёрам. ман ҳатто намедонам ки ӯро зуд ба нокаут роӣ кунам ё не, аммо гуфта метавонам ки манаҳи ӯро аниқ санҷиш интизор аст. дар ин чиз ман ягон шубҳа надорам, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пауло Коста ва Люк Рокхл аллакай шаби 20 август дар турнири UFC 278 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. сеюм рақами рейтинги вазни нимёнаи UFC Ҳамзат Чимаев дар суханҳои Хорхи Масвидал ки гуфт бо Ҳамзат ҷангидан мехоҳад ҷавоб дод. ман ин чизро дар ҳақиқат дидагӣ нестам ва ман боварӣ надорам ки ӯ дар ҳақиқат бо ман ҷангидан мехоҳад. вақте ки ман Диазро шикаст медиҳам, пас ҳама мефаҳманд ки аз ҳама муҳорибаи пулии калон маем. пеш ягон кас бо ман ҷангидан намехост. акнун ҳама медонанд ки муҳориба бо ман барои онҳо пули калон меорад. Конор Макгрегор дар кадом кино нақшбозида истодааст. Ҳабиб Нурмагомедов карьерашро ба анҷом расонд. Исраил Адесаня муҳорибаҳои дурахшон нишон намедиҳад. ягон кас муҳорибаҳои ӯро тамошо кардан намехоҳад. ҳозир ман дар UFC аз ҳама ситораи калонам ва танҳо ман ҷангҳои ҳақиқӣ гузаронида истодаам. дигар ҷангуварҳоро одамо тамошо кардан намехоҳанд, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳозир дар UFC ситораҳо хеле каманд. ҳаст ситораҳои нав, аммо ситораҳои калон каманд ва Ҳамзат Чимаев аниқ яке аз онҳост. ва чанд рӯз пеш ин чизро президенти UFC Дана Вайт гуфт ки Ҳамзат метавонад ситораи калон ба монанди Конор Макгрегор шавад. барои ҳамин ғалаба дар муҳориба бо чунин рақиби машҳур ба монанди Нейт Диаз Ҳамзат Чимаевро боз ҳам машҳуртар мекунад. дӯстон, ба фикри шумо Ҳамзат Чимаев ба монанди Конор Макгрегор ситораи калон шуда метавонад ё не? фикротонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.